Салом алейкум дӯстони азиз. Хонаи навбати мо ана ҳамин хона аст дӯстон. Тамошо кунед, хона сохтаган, мақсад нидаделения бигем, фурӯхта мешавад, ремонтиш кардагӣ нест. Аз ан ҳамин забор то пеши дарвоза раи мошин кушод. ҳозир даромада мебинем дӯстон. нафароне ки видеои моро тамошо мекунед бидунед ҳатман обуна шавед и лайк комментария мнениятона нависед дӯстон. хонаи навбати мо ана ҳамин аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Шомансур, ЖБК 6, саршавии колхози Россия. нӯҳ сотиқ замин, 4 дар хона, 2 ошёна. Агар қати подвал ҳисоб кунем, полни болош монолита, арматура буровардагӣ метавонем ки дуюм ошёнара беғаз аз подвал, дуюм ошёнара созем дӯстон. 4 дар хона, общи 240 квадрат, якум ошёна қати подвал. Тагами биное ки мебинем, полни подвал аст. Ба ду тақсим кардагиан, аз ин тараф, аз он тараф роҳ. хона ба кирпичи пухта бардоштагиай. об, свет ҳама шаҳрӣ, об ҳаст, свет ҳаст. монтажои светиш кардагӣ нестай. Якним кирпич стена. нигоҳ кунед, пеш да боғи калон дора. ҳавлии рост. ҳозир аст дарахтҳои мевадиҳанда. ина проектча бинед дӯстон. дар дораи шунам дар ай пеши хонарам хонаи калон кардагиай. боло полни монолит гуфтем. якним кирпич. нархи ин хона $60,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баромонда мешавад. муомила дорад дӯстон. занг мезанен дар номерои 918 40 17 30. дар ҳамин номеро занг мезанед, соҳибмулк маълумоти праша метиҳад, арзон мешавад. замини хуб аст. чуноне ки дидестем, дарахтҳои мевадиҳанда бисёр аст. замини хушк нест. ҳозир пишти хонашам ба навор мегирем. мебинем ки аз забор чанд қорол дистансия дорад. аз ин тараф ҳамеша як зали меҳмонхона аст. аз ин сари роҳ нигоҳ кунед, 2 метр қариб аз ин тараф ҷо аст. якум подвалш медорем. мебинем, гуфтем ки подвалш ба ду тақсим кардагиам. якум подвал. дуюм подвал.
спокойно метавонед хона када ёки ягон хона ягон чизи я склад шуди калони хушрӯй. хоб гуфтем $60,000 хона муомила дорад, қарор дорад дар ноҳияи Шумансур ЖБК 6 номерои 918 40 17 сида занг мезанед. соҳибмулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад дӯстон.